ассалому алайкум мухлисони канали мошини фурӯшӣ. Бо шумо ҳастам ранги ҳар вақт дар Рамазон аз ҳамин канал. Боди хатар видеонаворо то охирш тамошо мекунем. Дар ҳафтаи навор бохабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. мошинҳо аз ваз 21099 саршидагӣ то BMW пятёрка, ки мошинҳои шумо дар комментария нависондагӣ бидаен дар ҳамин ҷо ҳам ҳузур доранд. ва курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 148 сомонӣ. ва касоне ки дар канали мо ҳозир обуна шудагӣ нестед, обуна шавои дар видеои мо лайкро бигзора. Мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. Боди хатар видеонаворро то охирш тамошо мекунед. якум трактори фурӯшӣ сасаниш нав гуфтагия документошам навай срочно фурӯхта мешавад. нархи трактор 115 000 сомония бе пулук савдо мешавад. савдо дар пеши мошин. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. дуюм мошини фурӯшии мо мебошад дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад. соли бароишаш 2007 6 баллони зимнӣ дорад ва 7 моҳат ҳуҷҷат дорад. то 2023 ра литсензия дорад. 4-5 тонна мебошад. нархаш 50 000 сомония срочно фурӯхта мешавад. сабаби фурӯхтанаш сум дар кошида барои ҳамин қадар мефурӯшанд. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. сеюм мошини фурӯшии мо мебошад Daewoo Leganza. соли бароишаш 2001 дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар ёбон. сӯзишвори газ бензин мебошад. объём мотораш 1.8. коробка передачи механика. нархи мошин 16 000 сомония ба рубл бигардонем 107 000 рубл мешавад. ранги мошин сиёҳ аст. кузаш сидан. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. чорум мошини фурӯшии мо мебошад Daewoo Nexia. соли бароишаш 2010 мебошад. дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори газ бензина. объём мотораш 1.6. коробка передачи механика мебошад. нархи мошин 17 000 сомония ба рубл бигардонем 114 000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст. кузаш сидан. мошина гуфтае ки бениҳоят тоза, пусидагӣ вабше надорад. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо ҳозир обуна шудагӣ нестед, обуна шаваи дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. чорум УАЗик. соли бароишаш 1995 мебошад. дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар Аш. нархи мошин 20 000 сомония ба рубл бигардонем 134 000 рубл мешавад. мошина сасанша соз гуфтеса ва газ бензин мебошад. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. панҷум мошини фурӯшии мо мебошад Hyundai Sonata. соли бароишаш 2006 мебошад. дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар Бохтар Қурғонтепа. сӯзишвори газ бензина. объём мотораш 2.0 литр. коробка передачиш автоматика. нархи мошин 50 000 сомония. ранги мошин сафед аст. кузаш сидан. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. шашум
мошини фурӯшии мо мебошад гурзавои газелай соли барои шояд 10500 дар ҳолати хоби технике қарор дорад дар ёвон. нархи мошин 30,000 сомония ба рубл бигардонем 201,000 рубл мешавад. агар харидори аниқ бошед рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳафтум, мошини фурӯшии мо мебошад хундаи Starex соли барои шояд 10,000 солай дар ҳолати хоби технике қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори гази холия, объём мотораш 3.0 литрай, коробка передачаш механикай, нархи мошин 35,000 сомония ба рубл бигардонед 235,000 рубл мешавад. мошина гуфтае ки дар ҳолати хоби технике қарор дорад. агар харидори аниқ бошед рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳаштум, мошини фурӯшии мо мебошад BMW пятёрка ки соли барои 1997 дар ҳолати хоби технике қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. сӯзишвори газ бензин мебошад, объём мотораш 2.0 литрай, коробка передачаш механикай, нархи мошин 38,000 сомония ба рубл бигардонед 255,000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш седан. мошина гуфтае срочно фурӯхта мешавад, состояниш беҳтаринай ва гази евро 4 дорад, алишиаса ба Opel Bechka. агар харидори аниқ бошед рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ноҳум, мошини фурӯшии мо мебошад вазни вай соли барои 2009 дар ҳолати хоби технике қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензини холия, объём мотораш 1.8, коробка передачаш механика мебошад. нархи мошин 48,000 сомония ба рубл бигардонед 322,000 рубл мешавад. мошина гуфтае ки состояниш беҳтарина, ягон камбудӣ надорад. агар харидори аниқ бошед рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. даҳум, мошини фурӯшии мо мебошад Toyota Mark II соли барои 1999 дар ҳолати хоби технике қарор дорад дар Ваҳдат. сӯзишвориш газ бензин мебошад, объём мотораш 2.0 литрай, коробка передачи автоматикай, нархи мошин 28,000 сомония ба рубл бигардонед 188,000 рубл мешавад ки ранги мошин сафед аст, кузаш седан. мошина гуфтае ки состояниш беҳтарина, ягон камбудӣ надорад ва танировкаш 4 моҳи дига сурок дорад. агар харидори аниқ бошед рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо обуна шудагӣ нестед, обуна шавед, дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба мошинаҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. бо диққатар видеонаворо то охир тамошо мекунед. 11. мошини фурӯшии мо мебошад ВАЗ 2199 ки соли барои 2004 дар ҳолати хоби технике қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори газ бензин мебошад, объём мотораш 1.6, коробка передачаш механикай, нархи мошин 16,000 сомония ба рубл бигардонем 107,000 рубл мешавад. ранги мошин сервисия, кузаш седан. мошина гуфтае ки дар ҳолати хоби технике қарор дорад ва мотораш Apriora мебошад. агар харидори аниқ бошед рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 12. мошини фурӯшии мо мебошад ВАЗ 2115 соли барои 2005 дар ҳолати хоби технике қарор дорад дар Масчоҳ. сӯзишвори газ бензин мебошад, объём мотораш 1.5 литрай, коробка передачаш механикай, нархи мошин 13,000 сомония ба рубл бигардонед 87,000 рубл мешавад. ранги мошин сервисия, кузаш седан. мошина гуфтае ки ҳамаҷош 100% аз соли 2008 як даст гаштагиай. техас мотораш 1 сола, ходовоиш 100%. шумик задагӣ, аккумулятор нав, баллонош нав.
دیگر ارزان کردن نمی‌شود گفته اگر خریداری انیق باشد. رقم‌هایشان در روی اکرانی شما می‌توانید مراجعه کنید و معلومات پورا را دریافت کنید. 13 ماشین فروشی ما باشد هوندا استار اکس که سالی برای باشد 10,000 سال باشد. در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد در شهر دوشنبه. سوزش‌وار دیزل ابی و موتورش 5 لیتر کاروبکا پردازش مکانیکی می باشد. نرخ ماشین 35,000 سومونیه. بر روبل بگردانید 35,000 روبل می شود. ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد گفته اگر خریداری انیق باشید. رقم‌هایشان در روی اکرانی شما می توانید مراجعه کنید و معلومات پورا را دریافت کنید. دوستان عزیز، ویدیو نواری ما با آخر میرسه. در همینجا خیر که ویدیو دیگر سربلند و خانه آباد باشید. دستگیری کردن ما را فراموش نکنید.